короче я дона дига кронштейн заказ кардагиам барои кан шогирдага камро бар даставка ки я видео ку инайда чикал бара соус хуб томати тамана идаме партем багаждан о як боро багаж запартем я боро но кейсам бигӣ урам бинем кейси чира ачкора ман музыки сам даст возирамоне чакади чикоро болу ҳеҷ ям талаб таксиё хуҷан даставка бурдагидум оҳо палатко олдаронанам ичаям палатко ай бурдабдум ку машина кадаемо о волям истифодаш мекунем ваямо не ё созану ямо чикарг несана не чотки ай мо даму зимистонам бисёр истифодаш мекардем бародар баҳор борони дан ку на бародура боли бовар дорум ай чиз дам дар кор меша зури бадай зури бад бия то мегирем майра бар машина кадамоша ҳамеша бигирем зура ё ки ягон тай дигаш ями лимон шухшуа бё хаям лимон бите мегирем ша я тайне тари мегирем ози чи и чизошама дар ҷошая ҳамаи чиз дар ҷошая обра ё тамом мешаванд ёра метонем дигар реклама накунем мардум дам нафаҳмад уже тамом шудага як донаи дигаре вай я бародар бечора бай кадаги буд бо айса сум сумча фартота насиб ям буда насиб шуда кейс нишон кейс ҳаму чи хеле ҳаму ина нигоҳ кун аралаш нишон ира нигоҳ кунад ман якум гирифтам так гуфтум 5100 сум гирифтам ку 5100 сум гирифтам гуфтум ина даврон рӯй кадага нигоҳ ҳар ди кодош я хеле фамиди кодош ҳар я хеле 9993 диди 9993 б кадага кадам ҳар деш ия ма буда о латача че ҳаму айтай ҳаму айтай чи 5100 буд ку 5100 майра давно гирифтам ку хелаш баъд да бурой кадем маждат кадам ки табаки писанҷа 5100 ози даставка 4400 сум рӯй кадеса фамиди то ҳамиҷара мегар рӯиш мекунад барои магар кагон акада он каза дар корша бо вай мекунем о бача мегемша бачака мисол ишмайли просто айт асос дайни ты санҷидам фамиди ино хали алақнакай ку бад чиза ман сиёҳ гирифтам ман ачки он чизош сиёҳ айтранг шаврма кай сиёҳ ку линзоша матвия ҳам линзаш ҳам чизош матвия бародарҷони азиз меҳмон хайҳои мекунем о наскиёд ҳамна ки гал неста наскиёда тарафои сент дар кор кеса бачакои цет уже наскиёд пони худ зада шуда цет афтига баби давай хай ҳанот ба худо